гулгашти навсӯзигаштаи назди маркази савдои Садбар ки ҳамчун ҳадияи бебаҳо ба сокинони пойтахт мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, шомгоҳҳо ба макони асосии сайру сайёҳат ва шодию фараҳи сокинон аз саросари пойтахту меҳмонони Душанбе шуд. баъди пурра таъмиру аз навсозӣ гулгашти мазкур дар муддати кӯтоҳ ба мавзеи дӯстдоштаи сокинон ва меҳмонони пойтахт табдил ёфт. бояд тазаккур дод ки гулгашти назди маркази савдои Садбар пас аз таъмиру тармим ва навсозӣ бо шаклу намои куллан муосир мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ва ин иншоот имконияти арзандаро барои истироҳату фароғати сокинони пойтахт фароҳам овардааст. дар доираи корҳои таҷдиду аз навсозӣ дар ин гулгашти зебо фаввораҳои бо чароғҳои ранга муҷаҳҳаз ва дигар иншооти ёрирасони замонавӣ бунёд шуда, хатҳои обтаъминкунӣ, шабчароғҳо ва ноқилҳои барқӣ пурра навсозӣ гардидааст. ҳамчунин гирду атрофи гулгашти мазкур бо гулҳои ороишӣ зебу зинат ёфта, саҳни он пурра сафолакпӯш карда шудааст. корҳои ободонӣ ва таъмиру аз навсозии боғ бо дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо маблағгузории корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон ва бо заҳмати якҷояи мутахассисону бинокорони пойтахт дар сатҳи хеле баланд анҷом ёфтаанд. ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳ Мансур дастур дода шуд ки ба масъалаи нигоҳубин кардан ва ба роҳ мондани фаъолияти доимии он эътибори ҷиддӣ зоҳир намоянд. миллати мо аз қадим ҳамчун мардуми шаҳрсозу шаҳрнишин маъруф аст ва мо вазифа дорем ки ба масъалаи ободонӣ ва тозаву озода нигоҳ доштани шаҳру ноҳияҳо, ҷодаву хиёбонҳо ва маҳалли зисти худ, махсусан пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе эътибори ҷиддӣ диҳем. тазаккур дода шуд зимни ба истифодадиҳии гулгашти мазкур, зеро пойтахт оинаи давлат, муаррификунандаи симо ва сатҳи фарҳангу маърифати миллат мебошад. қобил ба зикр аст ки ифтитоҳи боз як гулгашти зебову макони истироҳату фароғат дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе дар арафаи таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинону меҳмонони пойтахт тӯҳфаи арзишманд хоҳад буд.